ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо намчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон аппарат, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марҳамат сурат маълумота дар WhatsApp имои экраномада рӯй кунем. Дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо номер аст квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз шаҳри Бохтад, Ваҳдат, Ҳисор, Душанбе ва хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Рӯдакӣ, территорияи Кӯлоб, Ваҳдат, Ҳисор, шаҳри Бохтад, Балхӣ, Ҳисор ва Файзобод ва дигар тарафҳо ҳастанд ки ҳам хона, ҳам замин, ҳам квартира бо нархҳои арзон. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки аз куҷо ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира лозим аст. мо дар видеои оянда гуфтаи шуморо ҷудо карда пешкаштон мекунем. ва курси имрӯза бошад 112 сомону 50 дирҳам аст. мо бошад навор аст мегӯем марамат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки комфортно ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биён ва намедонам ба кӣ муроҷиат кунам, мо ба шумо тавсия метиҳем компания якай бекзора ки пересечения граница аз территорияи Москва, Московская область, территорияи Садовод, МКАД худашон қабул мекунанд ва ба сарҳади Қазоқистон соқу саломат бурда меоранд. мошинашон мошинаи комфортна, люкса дурнуш, кондиционер, вайфай ҳамихел қоидавӣ дорад. акай бекзор таҷрибаи 10 солаи корӣ аниқ доранд. хоб чанд намуди мошин доранд ки мошинашон ахтон интихоб мекунанд ва ҳар рӯз рейс доранд. ин ҳамихели мошинае ки дурнушон люксае, ҳар рӯз рейс доранд. шумо аз номи канали мо гап занем, ба шумо ягон скидка мекунанд. дута рақам аст, ҳар рақамошон 24 соат кор мекунанд ва ҳар душта имо WhatsApp доранд. кадом мида ки мақсад ки пересечения граница Қазоқистон ки лозим бошад, ина ба шумо мошинаи комфортна ва буварӣ. марамат ягон саволи иловагӣ бошад, дар ҳамин рақамошон муроҷиат кунед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд. марамат. якум квартираи фурӯшии имрӯза аст дӯстон, срочное ки қарор дорад дар фабрика Ленинград, яъне ки территорияи Рӯдакӣ, Душанбе, ҷои беҳтарин, доми новостройка ва тайёр, аз роҳи калон 50 метр дурун, ҷои беҳтарин. духонага квартира аст ки дар цоколни қарор дорад ки 45 квадрати метре, боб свети шаҳрӣ, яъне ки таъмин аст, оба свет постоянӣ аст. доми даштошона аст ки бо ремонтҳои аъло, бо сифати аълокатӣ омода шудааст. доми нав дар цоколни якум мешавад дӯстон азиз ва 45 квадрати метр аделна бо ремонтҳои беҳтарин. таъмир шава мегӯяд, нав буд кардагим, лаби роҳа мегӯяд 50 метр мегӯяд аз роҳи калон, ҷои беҳтарин, ҳама чӣ дар наздикиш ҳастае. дастсрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ ки бо муомила ва савдош мегӯяд дар назди квартира. промои рақамҳои соҳиб шуда ки вавилон 24 соат кор мекунад, метавонед ки аз ҳамин рақамҳо маълумот гиред. цоколни квартира беҳтарин, мақсад ремонтҳои замонаи беҳтарин сифати аълокати ремонт кардагиай, мақсад ки фабрика Ленинград, мақсад ки магазин, мактаб чизои лозимӣ дар наздикишае. лаби роҳ дар ҷои беҳтарин ҳамега соҳибш об свети шаҳрӣ дорад. мараматсон азиз, кадомитон ки мехарен квартираи озода тайёр, марамат занг зада срочно харен. мегзарем ба дуюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, срочное қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, пеши бозори Гипрозем дар Канечкаи 19, ҷои беҳтарин, ҳамаи шароитош. чорхонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад, 97 квадрати метр, доми 13 ошона, лифтам дорад. шаҳри Душанбе, райони Сино, пеши бозори Гипрозем, Канечкаи 19, чорхонага дар якум ошона, доми 13 ошона ва 97 квадрати метр, доми 13 этажа дар якум бо лифти замонавӣ. об свет ҳастай, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термиз, ванна, ҳама чи қоидаи аделна, ҳуҷҷатошам 100% азиз, ҷои беҳтарин дар якум ошона. нархи квартира мегӯяд 630 000 сомонӣ аст, бо муомилаи хубам дорад. дута рақамҳои Тоҷикистон, якумаш рақамҳои Тисел, ахираш 64, дуюмаш рақамҳои Вавилон Тоҷикистон, ахираш 24 ва севаш рақамҳои Россия ва дар рақамҳои 75 Россия WhatsApp-ам доранд. ҳамаи шароитошон мегӯяд 100% ва ремонтҳои беҳтарин бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин, не фақат медори зиндагӣ мегирад, ҳамаи маҳсулотҳои зиндагӣ, ҳамаи чизои лозимӣ ҳастае. хоб марамат 630 000 сомон бо мақсад муомила мешавад. чорхонага дӯстон азиз, ҷои беҳтарин, доми нав, лифт замонавӣ. марамат метавонед дигар маълумотҳои пурра ва ҳаниша аз ҳамин рақамҳо гирен. ва агар шумо дамчунин квартираи фурӯшии хонаи заминӣ, ягон аппарат, ягон техника, ягон мошин, чизе ки барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумот шуд дар рақамҳои имо WhatsApp болобуда 20 кор мекунад.
ҳавайда ватсап имошда рӯй кунед. Тоқа ватсап имо кор мекунам. Марамад рекламашо рӯй кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ, кӯчаи Гагаринда. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 5 дар хона кардагӣ ҳастае ки об ва свет ҳастае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ, термис ва ҷойи гараж, ҳезумхона ва ғайра чизо дорад. Чойлоби ангур гидаш маҳкам, ремонта дорад. Рӯи ҳаволи стяжка беҳтарин кушод ва дастирошона фурӯхта мешавад бо нархи 370 та нархи хона мега соҳибашон бо муомила мешавад. 6 сотиқ 5 дар хона дӯстон азиз ремонт дорад. Нархи 370 бо хай муомила мешавад. рақамошон ҳаста мегафон кадоми шумо ки лозим аст марамад занг занед. дӯстони азиз, шумо дам агар аз ягон территория ба шумо хонаи заминӣ, квартира, мақсад ёки замини холик, мошин ки лозим бошад дар комментария мо нависед. мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда ба шумо видео карда пешкаш мекунем. ба хотири меҳнатҳои мо лайкира фаромӯш накунед. гузорем ва агар шумо дам ягон техникаи фурӯши, ягон маҳсул, ягон хона бошо барои реклама кардан, ягон замини, квартира, мошин марамад рӯй кунем, мо реклама мекунем. Лайкора гузорем ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Ламанос дӯстон азиз. духонага квартира ҳастае ки дар якум ошона қарор дорад, 40 квадрати метр дар доми Советский. шаҳри Бухта, кӯчаи Ламанос, духонага якум ошона 40 квадрат. нархи квартира мега 270 сомонӣ аст бо муомила ва савдо мешавад. ремонта мега дорад. рақамошон аст дар поини видео билайн. кадом то ки мехарем бештар маълумотша аз худашон гирен. ҳамин хел маълумотошо хайроси гап камтар аст. агар ки шумо харидор бошед занг занед бештар маълумотша гирен. дӯстон азиз, рақамҳои болобудаи 2020 мо WhatsApp имо пайваст дорем. кадом то ягон чизи фурӯшӣ дошта бошем барои реклама кардан марамад рӯй кунем, мо реклама мекунем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар лаби дарёи Симиганҷ гуфтагӣ аст соҳибшон. хоб шаҳри Ваҳдат, хоб лаби дарёи Симиганҷ. бо маълумоти бештар тариқи телефон 5 сотиқ замин масоҳат дорад ки ду дар хона кардагӣ ҳастае ки об ва свет ҳастае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, ҳай ремонтҳои хона средняя ва вариантҳои алишира мега дора мебинем марамад пешкаш кунед. хона мегад кухни душавой ҳастай. нархи хона 140 000 сомон ҳастай. ина дар сурат маълума кадом то ки мехарен рақамҳои мегафони соҳибшон ва вариантҳои алишира мегад пешниҳод кунед, алишам мешавад. рақамҳо кор мекунам марамад бештар маълумот дӯстон азиз фақат ба хотири меҳнати мо лайка фаромӯш насозем. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур дар Ховарон назди мактаби 71. хоб духонага квартира ҳастае ки дар сеюм ошона қарор дорад, 56 квадрати метр, боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ, ремонтшам ремонтҳои хуб ва дастирошона фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ бо маълумотҳои бештар мега тариқи телефон. хоб нархи 280 мега хай бухтон ба интон мақсад ки маслиҳат мекунед чанд қадр ки арзон кунанд. рақамошон аст билайн дар поини видео бештар маълумот аз худашон сироша дига маълумотша соҳибашон нагуфте фақат Шоҳмансур назди мактаби 71 Ховарон да. ва дӯстон азиз, навори моро то охираш тамошо кунед. аз шумо хоҳиш дорем ки навори моро силкаша дар WhatsApp, имо, Telegram, TikTok, Facebook, мақсад ки дар ҳамин сайтҳо силкаи навори моро падисаш кунед, то ки ягон одамоне ки хонахара бошанд ҳамин навора дида соҳиби ҳамин хел хонаҳо шаванд. ва ягон чизи фурӯшӣ дошта бошед, хоҳем ки дар канали мо реклама монданда марамад дар рақами болобуда WhatsApp да рӯй кунем, мо реклама мекунем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон ки хонаи дуошона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фидавсӣ, маҳаллаи Гулбута. хоб хона аз 7 ахтар мегад 3 километр мега боло аст, яъне ки аз мағоза 7 ахтар 3 километр боло. 4 сотиқ замин, дӯстон азиз, 4 сотиқ замин масоҳат дорад ки ду дар хонаш мақсад ки омода аст. бо хай маълумоти дигаша мегирен. об свет ҳам аст, гирди хона маҳкам, якчанд дарахтон. нархи хона 280 000 сомонӣ аст бо муомила мешавад. хоб ду этажа аст мегад, мақсад ки якум этажа мегад, ду хонаш мегад ремонт, дута кухни ҳам хечо дора. хай бо маълумоти бештар ба телефон нархи хона 280 та, ягон савол иловагӣ, ягон маълумоти аниқҳоин агар фаҳмидан ина рақамошон мегафон марамад занг занед, ҳама саволтона тиен. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Хоҷамард. 5 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 дар хона кардагӣ аст ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ, мақсад ки ай марказ мега, ай районаш мега 1 километр мега дурун аст хона. ноҳияи Файзобод,
خب دهه خوجامرد 4 соати 5 соати замин 4 дар хона ремонтҳои беҳтарин кардагӣ бо ҳамаи сифатҳои аъло ва оби соил мегӯяд доимӣ ҳаст. Аз роҳи калон аз район 1 километр мегӯяд то хонаро. ин хона нархаш 280 000 сомонӣ аст. бо хайхтон муомила мекунед. рақамошон якумаш TCL, дуюмаш рақамҳои Мегафон, WhatsApp, дар ахираш 14 WhatsApp рақамҳои соҳибуш. ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ оиди ҳамин хона агар хоҳед фаҳмидан, марамад мақсад занг занед ки нависен, ба шумо ҳамаи саволтона ҷавоб медиҳам. дӯстони азиз, марамад мо реклама мекунем хона, замин, квартира, мошин, чизе ки барои фурӯхтан боша, рақамҳои боло будада, мақсад ки имо WhatsApp пайваст шуда, тоқа имо WhatsApp ҳастай, метавонед роҳӣ кунем, мо реклама мекунем. лайка фаромӯш навора то охираш тамошо кунем. мегзарем бар наҳам квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар пеши бозорчаи Гулистон рӯ парои мақсад ки Садикай. хоб маълумот ча бо мухтон мегирем бозорчаи Гулистон рӯ пару. духонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад 60 квадрати метр дӯстон азиз ва мақсад ки ремонт ҳам дора, подвал ҳам дора, мега соҳибуш дар якум ошонаи подвали калон астае. хоб нархи квартира 285 000 сомонӣ аст. бо муомила дора. рақамошон аст дар репои видео Мегафон, марама занг занен. бисёр одамо хоҳиш карданд ки аз шаҳри Ваҳдат монем, ягон мақсад ки дар якум ошона бошад. на шумо дӯстон азиз, заказ кардагии шумо дар якум ошона, мақсад ки бо маълумотча гирен. шаҳри Ваҳдат, бозорчаи Гулистон, рӯ парои Садик. ягон саволтон боша, ягон маълумот ки хоҳед, марамад занг занед. ва шумо дар ҳамин хел агар квартира аз ягон ҷо, хона, замин ё квартира лозим бошад, дар комментария нависед ки аз куҷо монем, мо аз фурӯшандаҳо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. шумо ба хотири меҳнатҳои мо ялакира даряк надорем, гузаред ва навори моро то охираш тамошо кунем. мегзарем ба даҳам замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рудаки, Ленинский район, қариби заправкаи Давлат гуфтагааст. ай мақсад ки ай повороти ёбон мегӯяд 3 километр мегӯяд, дурун документош 100%. 6 сотиқ замини ҳамвора дӯстон аст барои хона кардан. нархаш мега 80 мега бо муомила ва савдо дорад. ноҳияи Рудаки, Ленинский район, қариби бозори Зафари Давлат ва 3 километр аз повороти ёбон. хоб рақамош рақамои Мегафон аст дӯстон азиз. ягон савол, ягон маълумоти иловагӣ мега агар дар кор боша, занг зана мега лӯбои время ҳамаи саволтона ҷавоб медиҳем. марамад харидоро метавонен занг занед. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дӯстон азиз, гардиши Кургавои Ҳисор гуфтагааст, назди майдони варзишӣ. маълумоти бештар тариқи телефон. духонага квартира аст ки дар 5 ошона қарор дорад. 45 квадрати метр, боб свей таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня, термис дӯстон азиз, ремонтча ва ремонтҳои хубай, замонавӣ ремонт. ягон шурмақсад ки камбудӣ надорад. назди Кургавои. нархи квартира 240 000 сомонӣ аст. бо муомила мега савдош мега дар назди квартира. марамад занг занен ва ягон реклама боша, марамад роҳӣ кунем, мо реклама мекунем, чизое роҳӣ кунем. ва дӯстон азиз, ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигоҳбони ҳамаи